салом мухлисони барсаи беҳамто ва бузург, имрӯз ҳам кӯшиш кардем ки барои шумо хабарҳои лозимаро пешкаш кунем ва фикр дорам инҳо ҳамон хабарҳое ҳастанд ки шумо шуниданашро интизорӣ мекашидед, зеро мо имрӯз дар бораи ҷароҳатҳои Каутино Уфатӣ, омадани Вейналдуму Депай ва наомадани Холланд хоҳем гуфт. Омода ҳастед? Пас рафтем. Дӯстон, пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Адини Xbet мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар шумо дар Адини Xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард. Зеро дӯстони мо барои ҳар як иштирокчиёни нав дар вақти регистратсия кардан то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. Албатта ки бо промокоди Барса TG. Маълумоти бештар дар комментария. ба назар чунин мерасад ки Барселона ҷойгузини Холландро дар шахсияти бозингари Айнтрахт Силва ёфтааст. Бояд гуфт ки Силва ҳам дар Бундеслига бозӣ карда аслан натиҷаҳояш аз Холланд ягон монданӣ надорад. Барои мисол ӯ ҳам дар 24 бозӣ 21 гол задааст. Ӯ ҳам бозингари калидии дастаи худ мебошад ва аз рӯи сифатҳои бозингарӣ ба футболбози норвегӣ сахт монанд аст, мисли ин ки ҳамеша таваҷҷӯҳаш ба дарвозаи ҳариф мебошад. Андре Силва иштирокчии чемпионати ҷаҳон буда таҷрибаи хуб дар бозиҳои байналмилалӣ дорад. Як бартарии дигар дар харидории Силва ин аст ки Барселона метавонад ӯро бо нархи 2 маротиба арзон нисбат ба Холланд ба даст биёрад. Айни ҳол қимати ӯ дар бозори трансферӣ 40 миллион евроро ташкил мекунад. Холланд бошад 110 миллион арзиш дорад, яъне ба як Холланд 2.5 Силва харида мешавад. Бо эҳтимоли зиёд Лапортаро ана ҳамин қиматии нархи Холланд тарсонид ва ӯ ҷойгузини ӯро ёфт ва ҷои шубҳае нест ки тобистон Силва ба Барса гузариш мекунад. Зеро Жорже Мендеш, яке аз агентҳои машҳури олам ки аз дӯстони хуби Лапорта мебошад, ба ин кафолат шуда метавонад, чунки гуфти бачаҳои гузари мо гапи Мендеш дар Силва лезваворӣ мегузарад. Охир чӣ хел нагузарад вақте ки гапи ӯ барои Роналдо баренмегаи сораи футболи олам қонун аст, яъне ҳамин ҷо ҳам бетағабозӣ намешавад. Боз шумо мегӯед ки то таға набошад дар университет дохил шуда намешавад. Аммо барои нақшаҳои Лапорта ки мехоҳад як дастаи ҷавон бисозад, Силва ҳам варианти бад нест, зеро ӯ ҳамагӣ 25 сола буда гуфти бобои ғулоб айни давидан шавем. Агар обарати Барселона сари ҳамин андеша ист кунад, пас овозҳо дар бораи гузариши Холланд ба дастаи каталонӣ хомӯш мешавад ва гӯшҳои мову шумо ҳам ҳар рӯз аз шунидани як хабари поддарҳаво дам мегирад. ҳамин худи шумо аз шунидани хабар дар бораи ҷароҳати Каутино монда нашудед? Ман ростӣ аз гуфтани ҳамин хабар кам хиҷил мешавам, лекин аз ин ҷои гурез нест. Охир ӯ бозингари Барса асту мо дар бораи Барсаву бозингаронаш мегӯем. Инак аз рӯи хабарҳои Диарио Спорт Каутиноро бояд як бори дигар ҷарроҳӣ кард. Не, инро Диарио Спорт ҳам аз пеши худ нагуфтааст. Инро як травматолог ё ба гуфти фаҳмута як бастабанд Хуанхо Лопес Мартинес гуфтааст ки барои пурра шифо ёфтани Филиппи Каутино ӯ бояд бори дигар ҷарроҳӣ шавад. Гуфти холаи нозукбӣ сад офарини ҳамин бача. Каутино барои муайян намудани вазъияти саломатии худ ба наздикӣ ба Қатар сафар карда буд ва баъди ташхис маълум шуд ки ҷарроҳии дигар ногузир аст. баъди ин ҷарроҳӣ бошад ӯ дар бозиҳои мавсими имсола дигар ширкат карда наметавонад. Бо эҳтимоли зиёд Барселона аз хизмати Каутино даст мекашад. Аммо суол ин аст ки Каутинои маҷрурро оё фурӯхта мешавад ё ин ки на. Барои пардохти маоши ӯ бошад соли аз хазинаи Барса миллионҳои евро сарф мешавад. Худи Каутино ҳам вазъиятро дарк мекунад. Медонад ки дар чунин ҳол ба даста кӯмак кардан наметавонад ва ҳам ба қавле пули бедарди миён гирифтан намехоҳад ва ҳам ӯ футболбозе аст ки бояд дар майдон бошад ва дар дастаи дигар шояд барояш вақти зиёдтаре пайдо шавад. Аммо кӯ ҳамон дастае ки Филиппро дар чунин вазъият бихарад? Гуфти гапо дар сари ягон кас хар бо лағат назд аст ки як маслуқро бо як нархи ҳангуф бихарад. Хулас, ана ҳамин гапу хабарҳо нисбати Каутинои бечора. Умедворем ҳамааш барои ӯ хуб мешавад. дар чунин ҳоле ки Каутино автодаст танҳо метавонад худро ба он тасаллӣ диҳад ки ӯ дар чунин вазъият танҳо нест. Бозингари дигари Барселона Ансумани Фати ки ӯ ҳам аз дарди зону ранҷ мекашад, ҳеҷ наметавонад ки онро тавбат кунад. Ба гуфти мутахассисони ҳирфавии аврупоӣ ки ҷароҳати Ансуро ташхис карданд, барои пурра муолиҷа ёфтан Фати бояд бори сеюм таги теғ равад. Таибон мегӯянд зонуи ӯ бо мушкилӣ тавбат меёбад ва агар онро бори дигар ҷарроҳӣ накунад, эҳтимоли сеҳатёбии пуррааш хеле кам аст. ёдрас мешавем ки барои тавбати зонуи худ Фати 2 маротиб ҷарроҳӣ шудааст.
замоне ки Фатиҳ аз бозингарони ҳайати аввалияи Барса шуд, олами футбол ба ӯ ҳамчун ҷойгузини Месси нигоҳ мекарданд. Ӯ аз хурдтарин бозингароне буд ки бархе аз рекордҳоро мешикаст ва ба оҳистагӣ ба ҳамтои асосии Месси дар Барса табдил меёфт. Мавҷудияти ӯ ҳатто овардани чанде аз бозингарони ҳирфавиро ба Барселона ба таърих монд. Аммо кори ин бачаи 18 сола омад накард ва ҷароҳатҳо ахиран ӯро ба мизоҷи доимии лазарети Барса табдил доданд. Дар сурати баргузор шудани ҷароҳати Фатиҳ ҳам мисли Каутино дар идомаи мавсими имсола ширкат кардан наметавонад. Шояд ҳамин вазъият Куманро водор мекунад ки оҷилан Мемфис Депайро аз Лион ба Барса биёрад. Аммо то тобистони имсол Депай ба Барселона гузашта наметавонад ва шояд то он замон худи Фатиҳ ҳам тавобат мегираду барои мавсими нав омода мешавад. Воқеан дар бораи чӣ гуна омадани Депай дар хабари баъдӣ қисса мекунем. Дур наравед. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо дороҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин дороҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед. бо боварӣ метавон гуфт ки Жоржино Вейналдум ва Мемфис Депай тобистони имсол ба Барселона гузариш мекунанд. Бояд гуфт ки шартномаи пешакӣ ҳатто қабл аз интихоботи президенти Барселона бо ин бозингарон ба имзо расида буд ва тобистон онро метавон расмӣ кард. Овозҳо дар бораи гузариши Депай ва Вейналдум хеле барвақт пайдо шуда буд. Чанде пеш Эрик Капитал, собиқ директори варзишии Барселона, гуфт ки барои хариди Вейналдум бояд Барселона ба Ливерпул ғайр аз пули харидориаш боз бештар аз 90 миллион еврои дигар сарборӣ пардохт намояд. Хулас як дарҳам барҳамид. Аммо тобистони имсол Вейналдум ҳамчун агенти озод ба Барселона хоҳад гузашт. гуфта мешавад ба овардани ин ду бозингар худи Куман гуфти он гапо ду поро дар як мӯза андохтааст. ӯ ҳарду ин бозингаронро замони роҳбарӣ дар дастаи мунтахаби Голландия хуб мешиносад ва бартарии онҳоро ҳамчун бозингар хуб медонад. Аммо бархе аз коршиносон мавҷудияти Вейналдумро дар Барселона ҳамчунин омили рушд накардани бозингарони ҷавон медонад. Аммо Куман гуфтааст ки ӯ медонад ки дар куҷо ва чӣ гуна Вейналдум ва дигар бозингарони ҷавонро истифода кунад. Ин нуқта низ боиси зикр аст ки ҷой дар хати ниммуҳофизати Барса ба гуфте хеле танг аст ва Барселонаро лозим аст ки Миралим Пианичро фурӯшад ки ҷои Вейналдум дар ин ҷо пайдо шавад. Депайро Куман ҳанӯз соли пор мехост ки ба даста биёрад. Бо овардани ӯ Куман ҳушдор медиҳад ки ба Ансу Фати умед намебандад. Аммо бозам сару садоҳо дар бораи омадани Агуеро аз Сити ҳанӯз фаромӯш нашудаанд. Ва ҳаминро набояд фаромӯш кард ки ҳар се ин бозингарон ҳамчун агентҳои озод ба Барса меоянд, яъне без сарфи ягон гуфти Русо бири нихачу. Дар чунин ҳол дар хати ҳуҷуми Барса ба гуфти дӯстам Суҳробшои Фарухшо 1 миллион одам пайдо мешавад. Ин дар ҳолест ки мумкин Гризман ҳам дар даста бимонад. Ана ёбу гир. Шояд Барса бо 5 ҳамлагар бозӣ кунад. Баъди интихоб шуданаш Лапорта гуфт ки ба шогирдони мактаби Ламасия таваҷҷӯҳ мекунад ва шояд маҳз аз ҳисоби онҳо мавқеҳои алоҳидаи дасторо пурра мекунад. Аммо чӣ гунае мебинем барои роҳбарияти нав ҳам оби дари хона лой аст. Хуб, бо ҳамин барои имрӯз тамом. Бигӯед ки шумо атрофи ин ҳамаи чиз чӣ андеша доред? Чӣ андеша доштанатро ку намедонам, аммо медонам ки як лайкро дареғ намедоред. Раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон. Дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.